муҳсинаи 8 сола дар бемористон бо варами бодомакҳои гулӯ ва аденомаи бинӣ ҷарроҳӣ карда шуд. ин беморӣ боиси тангии нафаскашӣ ва норасоии ҳаво дар мағзи сар гардида барои рушди ақлонии кӯдак монеа эҷод мекунад. инчунин ҳолати мазкур боиси ба вуҷуд омадани маризиҳои гуногун дар организм мешавад. ана аллакай баъди амалиёти ҷарроҳӣ ин ҷои буриши бодомакҳои кум ки қисман бурида шудааст, аллакай фурӯбарӣ ва суханронӣ нутқи кӯдак ва нафаскашии кӯдак озод мешавад. ин баъди амалиёти ҷарроҳӣ як рӯз ду рӯз вобаста ба ҳолати дар беморхона хоб мераванд ва хона ҷавобда мешаванд. фақат баъди амалиёти ҷарроҳӣ парҳез мекунанд аз чизои аз хӯрокиҳои нӯшокиҳои хунук, газнок, аз хӯрокиҳои тез, тунд ва хӯрокиҳое ки сахт бошанд. Парҳез мекунанд муддати як ҳафта ва аллакай қобилияти кӯдак пурра барқарор мешавад. баъди 5 рӯз метавонад аллакай ба мактаб ба боғча рафта таҳсили худро идома диҳад. бемориҳои узвҳои гӯш, гулӯ ва бинӣ дар миёни калонсолон ва кӯдакон зиёд ба қайд гирифта мешаванд. ин аз наздик будани узвҳои мазкур ба муҳити беруна вобаста аст. аз ҷумла бемориҳои ҳалқум дар мавсими тирамоҳ зимистон авҷ мегиранд. аксар вақт беморон ба духтур сари вақт муроҷиат намекунанд ки ин боиси босуръат паҳн шудани раванди илтиҳобӣ ва мушкил гардидани табобати минбаъда мегардад. ба бемориҳои гулӯ ё ин ки дар баъзи китобҳои тоҷикӣ ҳози балъум нависта шудааст дохил мешавад фарингитҳои шадид музмин, хоб танзилитҳо, хоб ангинаҳо ё худ заҳрболҳо ва гипертрофияи бодомакҳои кум, хоб аденоидҳо, танзилитҳои шадид ва музмин дохил мешавад. аломатҳои ин беморӣ аз рӯи шикояти бемор ки ба дарди гулӯ, хоб душворӣ ҳангоми фурӯбарӣ, хориши гулӯ, ҳиссиёти хушкӣ дар гулӯ, ҳиссиёти ҷисми бегона дар гулӯ, баландшавии ҳарорати бадан, беҳолӣ, бемадорӣ муайян карда мешавад ва барои ин муоинаи духтури гӯшу гулӯбинӣ гузаронда мешавад. дар он ҷо яъне ки аломатҳои илтиҳобӣ дар ҳангоми муоина кардан дар гулӯ мушоҳида карда мешавад. ба ғайри ин таҳлилҳои лабораторӣ, таҳлилҳои эндоскопӣ ва муоинаҳои рентгенологӣ агар зарурат бошад ташхиси томографияи компютерӣ низ гузаронида мешавад. дуруст муайян кардани сабаби беморӣ яке аз шартҳои асосии шифоёбӣ мебошад. бемориҳои гулӯ ва ҳалқ метавонанд сабабҳои гуногун дошта бошанд. аз ҳама маъмултарини онҳо сирояти вирусие ки аз сабаби адено-рино, патогенҳои зуком, паротит, вируси эпштейн-бар ва коксаки ба вуҷуд омадаанд. сирояти бактериявӣ ки аз стрептококкҳо, стафилококкҳо, аксаран дифтерия, ганококкҳо, хламидиозҳо ва микроорганизмҳои дигар ба вуҷуд меоянд. моддаҳои заҳролуд ё зиёноваре чун дуди сигор, дуди партов, маҳсулоти кимиёвӣ ва ғайра. бемориҳои роҳҳои болоии нафас, бемориҳои системаи бронхопулмонарӣ, бемориҳои сурхруда ва меъда, рефлюкси гастроэзофагиалӣ, аксуламалҳои аллергенӣ, осеб ё ворид шудани ҷисми бегона ба ҳалқ ва гулӯ, инчунин сарборӣ аз ҳад зиёди овоз. асосан сабаби ин бемориҳои гулӯ ин бактерияҳо, вирусҳо ва моддаҳои аллергенӣ шуда метавонанд. барои бемориҳои гулӯ ду фактор барои гирифтор шудан ба бемориҳои гулӯ ду фактор лозим аст. факторҳои эндогенӣ ё ки дохилӣ мегӯянд, ба ин дохил мешавад бемориҳои системаи узвҳои ҳозима аз қабили гастрит, хоб илтиҳоби ғадузери меъда, илтиҳоби талхадон, илтиҳоби рӯдаи 12 ангушта ва бемориҳои шуш. ва факторҳои экзогенӣ ё худ берунӣ мегӯянд, ба инҳо дохил мешавад ҳавои сард, хоб бо даҳон нафас кашидан, нӯшокиҳои хунук, нӯшокиҳои газнок, нӯшокиҳои спиртӣ ва одатҳои баде ки аз қабили сигоркашӣ, носкашӣ
шаробнӯшӣ ҳама инҳо ба факторҳои экзогенӣ дохил мешаванд, ки ба бемориҳои шадид ва музмини гулӯ оварда мерасонанд. ин бемориҳо ҳам бемориҳои характери мавсимӣ дошта ҳастанд ва ҳам бемориҳои доимӣ. агар бемориҳои шадид бошад ба мавсими сол, яъне ки ба фасли баҳору тирамоҳ ва фасли зимистон вобастагӣ дорад. баъзе бемориҳои инҳо дар фасли тирамоҳу зимистон ва авҷ мегиранд. масалан бемориҳои танзилит, ангина, инҳо дар вақти зимистону тирамоҳ авҷ мегиранд, ки ин ба хунукшавии фасли сол вобастагӣ дорад. ва баъзе бемориҳои дигараш хусусияти аллергикӣ дорад, ки ин аллергикиаш ҳам вобаста метавонад аз мавсимӣ бошад ё ки дар давоми тамоми сол бошад. фарингит илтиҳоби пардаи лӯпарда ва бофтаи лимфоидии ҳалқ мебошад. сабаби асосии фарингит нафаскашии ҳавои гарм, хунук ё ифлос, ҳамчунин таъсири маводҳои кимиёвӣ мебошад. фарингитҳои сироятӣ метавонанд тавассути вирусҳои гуногун, грипп, аденовирусҳо ва инчунин микроорганизмҳо ва занбурӯғҳои ҷинси кандида ба амал оянд. аксар вақт фарингит дар натиҷаи паҳншавии сироят берун аз маркази илтиҳобӣ дар наздикии ҳалқ инкишоф меёбад. сабаби бемории фарингитҳои шадид инчунин метавонад ҷароҳатҳои осеби ҳалқ бошад, ки пас аз истихроҷи ҷисми бегона ё амалиёти ҷарроҳӣ инкишоф меёбанд. фарингитҳои шадид ва музмин вуҷуд доранд. фарингитҳои шадид дарҳол пас аз дучор шудани лӯпардаи ҳалқ бо омилҳои чун инфексия, гази сӯзанда ва ғайра инкишоф меёбанд. фарингити музмин як бемории маъмулӣ аст, ки бо сироятҳо алоқаманд нест ва табобати системавии антибиотикиро талаб намекунад. бисёр сабабҳои ғайрисироятӣ боиси рушди фарингити музмин мешаванд. он метавонад як бемории мустақил бошад, ки ҳангоми таъсири тӯлонии омиле дар лӯпардаи ҳалқ пайдо мешавад. дар инкишофи ин навъи беморӣ марҳилаҳои шиддатёбӣ ва ремиссия қайд карда мешаванд. фарингит ин бемори илтиҳоби пардаҳои лӯбӣ, девораи балъум ва пардаҳои лӯбӣ бо думакҳои ком мебошад ва инчунин бо думакҳои ком, бо думакҳои зеризабон мебошад. барангезандаи асосии беморӣ мебошад. мо тақсим мекунем ба ду гурӯҳ, мақсад эндогенӣ ва экзогенӣ. барангезандаи дохилӣ мақсад дохил мешавад ин патологияи узвҳои ковакҳои бинӣ, инчунин ринитҳо, ки ба нафаскашии физиологӣ маъмулият мекунад ва ин оварда мерасонад ба бемориҳои музмин ва шадиди фарингитҳо. инчунин бемориҳои эндогенӣ ва дохил мешавад бемориҳои узвҳои ҳозима, инчунин гастритҳо, язва, эрозия ва бемориҳои шадиди ё ки музмини узвҳои рӯдаи 12 ангушта ва рӯдаҳои ғаз. ва сабабҳои экзогенӣ ҳаст. экзогенӣ ва сабабҳои экзогенӣ дохил мешавад барангезандаҳои вирусҳо, бактерияҳо, аллергенҳо, шароити муҳити атроф, ҳарорати табиат, сардии ҳаво таъсир мерасонад. барои табобати беморӣ якум қадами аввал муайян кардани барангезандаи беморӣ мебошад. агар ҳолатҳо мақсад проблемаҳои асосӣ аз тарафи патологияи узвҳои дохила бошад, якуми дараҷа узвҳои дохила табобат карда мешавад, сипас узвҳои ноҳияҳои балъум ва бодумакҳои ком. табобате ки аз тарафи духтурони лор гузаронида мешавад, бисёртар ин табобатҳои маҳаллӣ мебошад. истифодабарии антибиотикҳо маҳаллӣ, истифодабарии антисептикҳо ба монанди обгардони гулӯ ва истифодабарии малҳамҳо ва маҳлулҳои баландкунандаи иммунитети ё ки масъунияти бадан мебошад. яке аз бемориҳои гулӯ ва ҳалқ ларингитҳои шадид ва музмин мебошад, ки ин маризиро тағйирёбии овоз ва дарди гулӯ ҳамроҳӣ мекунад. сабаби асосии ларингит
сирояти вирусӣ мебошад. Табобат асосан симптоматикӣ буда, ба қатъ кардани илтиҳоб ва суръат бахшидан ба барқароршавии бофтаҳои осебдида нигаронида шудааст. ларингитҳои шадид дар кӯдакон метавонанд ба баста шудани даромадгоҳи ҳалқ ва инкишофи варамҳо оварда расонад, ки ин ҳолат барои ҳаёти кӯдак хатарнок аст. дар бемор шикоятҳои душвории нафаскашӣ бо бинӣ, хӯроккашӣ ҳангоми хоб, вайроншавии нутқ, яъне ки бо бинӣ сухан гуфтан ё ин ки ба истлоҳ манқа мегӯянд, ва душвории фурӯбарӣ дида мешавад. Бемориҳо аз ҳамин шикоятҳо аз инҳо шикоят мекунад бемор. хоб ҳангоми муоина дар бемор дида мешавад, ки ҳаҷми бономакҳои ком аз меъёр 2 баробар калон шудагӣ, яъне ки гипертрофияи бодомакҳои ком дараҷаи 2-3. ва дар бемор инчунин аденоидҳо дида мешавад. Ин аденоидҳо гуфта ин рушдгирии бофтаҳои аденоидӣ, ки дар сақфи бини балъум ҷойгиранд, инро мегӯянд, ва инҳо ҳам ҳаҷмашон калон шудагӣ ва ба бемор ба нақша гирифта шудааст, ки рӯзи оянда баъди тайёрии ҳамаҷониба, баъди таҳлилҳои пурраи лабораторӣ ва муоинаи духтурҳои атфол ва эҳёгар, ба бемор амалиёти ҷарроҳии танзилу аденотомия, яъне ки қисман буридани бофтаҳои бодомакҳои ком ва пурра бурида гирифтани бофтаҳои лимфоденидии бини балъум ё ин ки аденоидҳо ва гузаронида мешавад. сабаби пайдошавии ин беморӣ, ин бодомакҳо дар меъёр худашон вуҷуд доранд вақте ки бемор зуд ба бемориҳои шадиди роҳҳои нафас, бемориҳои зуком ва дуруст набудани реҷаи ғизо ва реҷаи хурду хоби кӯдак, инҳо бештар ба вуҷуд меоянд ва вақте ҳаҷми бономакҳо ки калон шид, аллакай дар бемор чеҳраи аденоидӣ дида мешавад, яъне ки секунҷаи ҷоғу лабҳо нобуд шуда, ҷоғи боло ба қисми пеш бароварда мешавад ва агар нигоҳ кунед, агар ваи дандонҳо ҳам, рияди дандонҳо ҳам, қатори дандонҳо вайрон мешавад. вақте бемор ҳангоми газидан дандонҳо нук ба нук намерасаду ҷоғи дандонҳои боло ба сими пеш майл карда шудааст. табобат тариқи дорувориро духтур вобаста ба ҳолати бемор ва шакли ангина таъин мекунад. тавсияҳои асосӣ истифодаи антибиотикҳои гурӯҳи пенициллинҳо мебошанд. бемор бояд реҷаи бистариро риоя кунад. хӯрокҳои нарм, серғизои гарм ва дорои витаминҳои гуногунро истеъмол намояд. ҳамчунин дар як рӯз 5-6 маротиба бо маҳлулҳои антисептикӣ ғарғара кардани гулӯ тавсия дода мешавад. ҳангоми муолиҷаи танзилитҳои бактериявӣ, намудҳои гуногуни антибиотикҳо ва маводҳои зидди микробӣ, антисептикҳои гуногун ки дар шакли спрей ё аэрозол мавҷуданд ва ҳабҳо истифода мешаванд. ҳангоми муолиҷаи танзилитҳои занбурӯғӣ, ки барангезандаи онҳо асосан занбурӯғҳои ҷинси кандида ҳастанд, доруҳои зидди занбурӯғӣ истифода мешаванд. ангини занбурӯғӣ аксар вақт пас аз табобати дарозмуддати антибиотикҳо пайдо мешавад. танзилит ин илтиҳоби бодомакҳои ком мебошад, ки ҷудо карда мешавад ба танзилити шадид ва ёки музмин. вақте ки бемор то муҳлати 3 ва ёки 5 моҳ агар ба беморӣ гирифтор шавад, ин гуна бемориро бемории шадид мегӯянд ёки танзилити шадид мегӯянд, ки асосан аз чиқеле ки дар боло қайд кардем, барангезандаи асосӣ метавонад ки бактерияҳо, вирусҳо ва паст шудани сард шудани ҳавои табиат шуда метавонад ва ё нӯшидани нӯшокиҳои хунук, одатҳои бад шуда метавонад, истифода барои машруботҳо, истифода барои сигарҳо ва инчунин омилҳо метавонад ки ба чунин ҳолат гирифтор шавад. симптоматикаи беморӣ чунин мешавад, ки агар бемор дар як сол худро ба зиёда аз 4-5 маротиба бемор ҳис кунад, ин гуна беморӣ яъне ки музмин ҳисобида мешавад ва вобаста ба нишондодҳои барои доштани ҷарроҳӣ мо ба бемор барои омода сохтан аввал табобати амбулаторӣ мегузаронем. агар табобатҳои амбулаторӣ ба бемор мақсад
چیزی که در خواهش ما باشد نتیاد اگر ما میتوانیم که بیمار رو برای عملیات جراحی تیار کنیم. танзилитҳои шадид ки онро ангина низ меноманд як бемории сироятӣ бо зуҳуроти маҳаллӣ дар шакли илтиҳоби шадиди ҷузъҳои ҳалқаи лимфатикӣ аксар вақт бо думакҳои кум мебошад ки барангезандаи он стрептококҳо ё стафилококҳо, микроорганизмҳо, вирусҳо ва занбурӯғҳо ҳастанд. инчунин авҷгирии танзилити музмин низ ангина номида мешавад. аз оризаҳои маъмултарини паёмадҳои ангина атити шадиди миёна, гаймарит, артрит, ларингитҳои шадид, варами ҳалқ, лимфаденитҳои шадиди гардан ва ғайраҳо мебошанд. омилҳои хатарноктарини ангина дар марҳилаҳои аввал абсессҳои ҳалқ, яъне ташаккули ковокиҳои калони пур аз чирк, паҳншавии сироят ба қафаси сина дар қад-қади фосилаҳои фасиалии гардан бо ташаккули медиастинит, дархолигии косахонаи сар бо инкишофи илтиҳоб дар пардаи он, яъне менингит, зарбаи сирояти токсикӣ, яъне заҳролудшавии бадан бо маҳсулоти партови микробҳо ва пусидаи бофтаҳои бадан, сепсис, заҳролудшавӣ аз хун, яъне ба хун ворид шудани сироят ва дар тамоми бадан паҳн шудани он. дар марҳилаҳои баъдӣ пас аз 4 ҳафта табларзаи шадиди тарбодӣ, пайдоиши илтиҳоби ғайрисироятии гурдаҳо ки боиси ихтилоли вазнини саломатӣ мегардад. ангина ин беморӣ бо домакҳои ком мебошад, хоб ки сабаби ин барангезандаи ин микробҳо мебошанд ва ҳангоме ки агар дар бемор танзилиҳои музмин ё ин ки бемориҳои музмин ки бошад, ҳангоми паст шудани иммунитети ҷузъӣ ё ин ки иммунитети амин ноҳияи гулӯ, ин беморӣ авҷ мегирад. беморие ки авҷ гирифт, дар бемор ҳолати беҳолӣ, хоб ҳарорати баланди бадан, хоб дард дар гулӯ, душвории фурӯбарӣ, дард ҳангоми фурӯбарӣ ва ҳиссиёти ҷисми бегона дар гулӯ мешавад, ки тавобати ин асосан бо роҳҳои тавобатҳои ҷузъӣ ва тавобатҳои умумӣ дорад. ба маводҳои ҷузъӣ, яъне ки маводҳое дохил мешавад ки барои безарар кардани худи бодомакҳо ва барои бедард кардан ва антибиотикҳои ҷузъӣ. ба тавобатҳои умумӣ бошад антибиотикҳои истифодаи умумӣ ва маводҳои доровории тақвиятдиҳандаи иммунитет ва организм истифода бурда мешавад. бартараф кардани бодомакҳо ҳангоми танзилити музмин ҳангоми рушди шакли токсики аллергикӣ анҷом дода мешавад. муҳимтарин фарқи байни ин шакли беморӣ аз шакли оддӣ пайдоиши аломатҳои заҳролудшавӣ ва аксуламали ғайримуқаррарии имунии бадан мебошад. нишондодҳо барои ҷарроҳӣ, ҳисси дард дар проексияи дил на танҳо дар марҳилаи шадиди беморӣ, балки ҳангоми ремиссияи ангина, эҳсоси зиёд шудани набзи дил, вайрон шудани тапиши дил, таби пасти дарозмуддат, дарди буғумҳо, тез-тез такрор шудани беморӣ ва ғайраҳо мебошад. табобат тариқи ҷарроҳӣ ҳадафҳои зеринро дорад: бартараф кардани нишонаҳои стенокардия, инчунин пешгирӣ аз рушди мушкилоти сироятёбӣ ва заҳролудшавӣ. барои ҷарроҳӣ дар бодомакҳои ком бояд ки нишондодҳои мутлақ бошад, ба хотире ки ҷарроҳӣ дар кӯдакон қисман буридани бодомаки ком танзилат тамия ном дорад ва дар калонсолон бошад ҳангоми танзилитҳои музмини талафнопазир, яъне ки вақте ки ба маводҳои дороворӣ аллакай бемор тавобат намеёбад ва дар як сол якчанд маротиба ангина мешавад ё ин ки думалҳои назди бодомак мешавад, инҳо нишондод мешаванд барои пурра гирифта парафтани бодомак. ва дар кӯдакон бошад, бояд ки ҳатман аз рӯи нишондод бошад ва бодомакҳо қисман гирифта парафта шаванд, ба хотире ки вазифаи ин бодомакҳо аз он иборат аст ки дар ташаккули иммунитети умумӣ ва ҷузъӣ иштирок мекунанд. баъди ҷарроҳӣ, яъне ки агар дар бодомакҳои ком ҷарроҳӣ шавад, бояд ки бемор чизҳои хӯрокҳои хунук, гарм аз ҳад зиёд гарм ва сахт истеъмол накунад. хоб
чизҳои газнок, донагӣ, яъне ки истифода набарад ва аз хунукиҳо бояд ки худро канор гирад. дар ҳолатҳои маҳдуд дар гулӯ саратон ба қайд гирифта мешавад. омосҳо асосан тариқи ҷарроҳӣ ва кимиёдармонӣ муолиҷа карда мешаванд. онҳо ба таври анъанавӣ ё бо истифода аз технологияҳои муосири минималии инвизивӣ анҷом дода мешаванд. дар ҳолати охирин хатари хунравӣ, осеб дидани бофтаҳои атроф, аксуламали аллергӣ ба анестетикҳо ва дигар мушкилот коҳиш меёбад. омосҳои бадфарҷом бояд аз ҷониби онколог табобат карда шаванд. ҳангоми дарёфти ин гуна бемориҳо химиотерапия, шуодармонӣ, амалиёти ҷарроҳӣ таъин карда мешаванд. ҳамчунин барои табобат усулҳои гуногуни физиотерапевтӣ истифода мегарданд. саратони гулӯ дар узвҳои гӯшу гулӯбинӣ саратони гулӯ нисбат ба дигар узвҳо дида камтар мушоҳида мешавад. асосан саратон мушоҳида мешавад дар узвҳои ханҷара, дар бинӣ ва ҷабҳатҳои назди бинигӣ. аз адабиётҳо мушоҳида маълум мегардад ки мо то ҳол саратони гулӯ ба дараҷаи паст омода истодааст. ва агар аз рӯи фоизнокӣ гирем 3 то 5% узвҳои саратони узвҳои гӯшугулӯро дар бар мегирад. зарар аз ҷисмҳои бегона ва сӯхтан аз кислотаҳо, ишқорҳо, маводҳои кимиёвӣ низ метавонанд боиси вайрон шудани гулӯ ва ҳалқ гарданд. чунин ҳолат ёрии таъҷилии тиббиро талаб мекунад. тариқи ларингоскопия ҷисмҳои бегона хориҷ карда мешаванд. ҳангоми сӯхтаниҳои кимиёвӣ, ҳалқум бо дороҳои махсус ва пасткунандаи дард муолиҷа мегардад. барои пешгирии ин бемориҳо табибон пӯшидани либоси мувофиқ ба мавсими сол, истеъмоли хӯрок ва меваҷоту сабзавоти сервитамин, нӯшокиҳои гуногун аз мева ва алафҳои шифобахшро тавсия медиҳанд.